нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айном юристи ҷай муроҷиат кун, скидкат мекунад. Салому алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Солимон Сафаров канали Юристи ҷей. Тӯли 2 рӯз мешавад ки мо ягон ахборот ва видеои нав пешкаши шумо нагардонидем. Лекин Иран бародарони азиз як сабаб дошт ки мо аз офиси пештарамон ба дигар ҷо, яъне ҷои нав рафта истода будем. Ба ҳамин хотир мо натонистем ки анҳамин 2 рӯз ба шумо видео пешкаш кунем. Айни ҳолам мо наметонем, лекин барои канал холӣ намона гуфта мо як навор пешкаши шумо мегардонем. Ҳозир имрӯз мо қарор дорем дар офиси навмон. Навори имрӯзаи мо дар мавзӯи савганд ёд кардани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки чӣ хеле ба ҳамаи мо шумо маълум аст, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аллакай бори 5-ум аст ки ба президентии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин мегардад. Яъне ки аз интихобот бори 5-ум аст ки интихоб мешавад ба раиси ҷумҳурӣ вале баъд аз ҳар як интихоботе ки баргузор мегардад, боз чорабинии баргузоршавии савгандёткунӣ бояд ки аз ҷониби президент баргузор карда шавад ва савганд ёд кардани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бори 5-ум тасмим гирифтанд ки рӯзи 30 октябр гузаронида шавад. Яъне ки дар рӯзи 30 октябри анҳамин соли равон савгандёткунии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. бародарони азиз, ҳамин буд хабари имрӯзаи мо камам боша. Мо барои шумо ки мақсад каналмон холӣ намона гуфта ҳамин қадар навор пешкаш гардонидем ва боз мо комментарияҳоро хондем. Бисёр нафарот дар мавзӯи ҳамин парвозҳо саволҳо пешкаш гардонидагиянд. Мутаассифона дар мавзӯи парвозҳо ё ки билетҳо ё сарҳадҳо умуман ягон ахбороти нав ҳоло пешкаш шудагӣ нестад ва иншааллоҳ ки ҳамин як 2 рӯз ё ки 3 рӯз пас мо корҳои худмона дар офис ба анҷом мерасонем. Боз иншааллоҳ аз пай видеоҳо мешинем ва аз пай новостиҳои нав мешавем ва шумо пешкаш мегардонем. Дар канали Юристи ҷей обуна шудан фаромӯш намекунем ва савол дошта бошед, агар дар инстаграми ман подписатсия карда саволҳоятонро равон кунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.